яке аз қадимтарин давлатҳои ҷаҳон. тоҷикистони хушманзараю офтобрӯя таваҷҷӯҳи бештарро бо суръати баланд ба худ ҷалб мекунад. дар ин кишвар меваву сабзавоти болаззаттарин дар дунё бинобар рӯзҳои фаровони офтобӣ, обҳои мусаффои кӯҳсорон, ҳавои тоза ва албатта заминҳои ҳосилхез мерӯянд. маҳсулоти тоҷикистон беш аз пеш бозорҳои ҷаҳониро фатҳ намуда диққати истеъмолкунандагонро ба худ ҷалб карда истодааст. шаҳрҳои асосии тоҷикистон ва теъдоди аҳолӣ ба ҳолати 31 декабри соли 2021. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низоми миллии дастгирӣ ва рушди содиротро то рафт таҳким бахшида истодааст, ки дар солҳои истиқлолияти давлатӣ натиҷаҳои назаррасро ба даст овардааст. дар кишвар агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъсис ёфтааст. комиссияи мусоидат ба рушди содирот ва кумита оид ба содагардонии расмиёти савдо фаъолият мекунад. аз моҳи сентябри соли 2020 равзанаи ягонаи ба қайдгирии амалиёти содиротиву воридотӣ ва транзитӣ расман ба роҳ монда шуда, низоми содиркунандагони ба қайд гирифташудаи кишварҳои иттиҳоди аврупо ҷорӣ гардидааст. солҳои охир номгӯи маҳсулоти содиротӣ аз 342 ба 450 намуд афзуда, ҳиссаи воридот дар савдои хориҷии кишвар ба маротиб коҳиш ёфтааст. дар қаъри заминҳои тоҷикистон тамоми элементҳои ҷадвали даврии менделеев вуҷуд дошта, бинобар ин бештар аз нисфи содирот ба ҳиссаи саноат ва баъди он ба бахшҳои энергетика ва кишоварзӣ рост меояд. тоҷикистон дорои бузургтарин конҳои нуқра ва бор дар ҷаҳон буда, дар ояндаи наздик метавонад дар баробари ангишт, алюминӣ ва рӯҳ онҳоро ба хориҷа содирот намояд. маҳсулоти органикӣ таҳти тамғаи Made in Tajikistan дар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, иттиҳоди аврупо, амрико ва чин нуфузи махсус пайдо кардааст. шароити мусоиди обу ҳаво дар минтақаҳои гуногуни кишвар имконият медиҳад, ки содироти меваи тару тоза ва хушк тамоми сол ба роҳ монда шавад. тоҷикистон ба далели шароити табиии ҷуғрофияш ҳамеша ҳамчун пул байни халқҳо ва тамаддунҳо хизмат мекард ва метавонад кишварҳои осиёи ҷанубу шарқиро бо кишварҳои шарқи наздик ва аврупо бо ҳам пайваст намояд. яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар табдил додани ҷумҳурии тоҷикистон ба мамлакати транзитӣ, эҳёи шоҳроҳи абрешим ва аз навсозии вазъи долонҳои нақлиётии байналмилалӣ мебошад. айни замон дар қонунгузории тоҷикистон барои соҳибкорону сармоягузорон 109 имтиёз пешбинӣ шудааст, ки 57 намуд аз андоз, 35 намуд аз гумрук, 17 намуди он имтиёзҳои молиявӣ ва барномаву грантҳои воқеии давлатӣ мебошанд. самтҳои асосии содироти маҳсулоти тоҷикистон. дар тоҷикистон барномаи давлатии рушди содирот барои солҳои 2021-2025 бо назардошти самтҳои асосии соҳаи савдои хориҷӣ, ки дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 26 декабри соли 2019 таъкид шуда буд, қабул карда шудааст. мо афзалиятҳои худро қадр мекунем, самтҳои афзалиятнокро рушд медиҳем ва шариконро ба ҳамкории судманд даъват менамоем. моро меҳру муҳаббат ва эҳтиром ба диёри худ ҳидоят мекунад, ки дар муносибат бо шарикони рушд бо эътимоду самимию ошкоро бошем. хуш омадед ба ҷумҳурии тоҷикистон, қалби осиёи қадима.